духтаракҳои хушрӯва яҷо омадагим ҳамин қадар пастелни билёи фасон доштиян бо арзон будай нигоҳ кунед инам 140 сомон 140 сомон аҷоибот пастелни билёи фасони хушрӯ додамай дуболиштай нигоҳ кунед ҳамагӣ 140 сомон иҷада бисёр дора 140 сомона ира бинен чихе хушрӯа шута мепӯшен рангш намерава рангш намерава ҳеч намешлай духтарак тавсия дод марҳамат нигоҳ кунед ҳамагӣ 140 сомон дар кортон боша бигирен ку духтаро бурд мекунен куҷое биген доставка дорад ана бо 140 сомонатон кадом буд нихали ина мудаку ана ина муд нигоҳ кунен духтаро ино оригиналош 140 сом ишам 140 сом ва тамоша бино нигоҳ кунен инами аланора медонен на фосфорниёшай ина равай мекна ку рӯшанӣ мекна ина цветящая фосфорния нигоҳ кунен торикида нам хел ранг мешава фаҳмиден нам хеле тигра нам хеле мешава хулас нархш 140 сомон нархош беҳад арзон ина марамат пастелни билё дар кортон бошаку интихоб кунен доставкатон бикунан ана баъд нигоҳ кунен духтаро ина иноям оригиналои фасонои ҳамин пастелни билёрам чанд сорташ буромадагай оригиналош чанд сом 220 сомон додестиян духтарако марамад успет кунен бурд мекунен ҳамагӣ 220 сомон ина рақамо ҳастай бинависе ва ишам 220 сомон арӯсако бигиранд бурд мекунанд ишам қоюкалона немана марҳамат духтаро инайку алана и бо чорболиштай тамошобино чихена тамошобино дидена нархошон чихе арзонай хулоса тамошо ишам чорболиштай хулоса нархо зурай успет кунен биёин харидорӣ кунен вай духтароира бинен иқа хушрӯвай пастелни билёи зимистона омадай нигоҳ кунен чӣ дора пададиалник дора нигоҳ кунен пададиалникшон қа хушрӯчай бо ҳамашонам хе вишивка рафтагай ду танаулучкаи калони хушрӯ дора диден ду танаулучкаи фасон дора баъд простин дора простиншам нигоҳ кунен аднатонне нам хел бамбукаким хе саб букакай ино ҳеч намешавад ранги халатои турки аст ку материалшонам хеле шушта мепӯшен ҳеч намешава мепӯшен гуфтестам истифода мебарен духтаро медонен дига свечам ҳастай мана расветкош бо нархш 240 сомона чанд расветка дора шумо нависен бо расмоша мепартоян ҳамагӣ 240 сомоне ира бинен падаркаям барен мисол ягон ту ягон ҷо ёки барои ихтонам бигирен зури бадай духтаро бурд мекунен ҳамагӣ 240 сомони духтарак ҳамаи буроша арзон кардага ина марамат истифода мебарен раҳмат меген иққаи хушрӯвай духтаро нигоҳ кунен ина ҳа пастелои шубаяй ку ғавса ира бинен чихе хушрӯчай пададиалник дора и пададиалник шайлеки ира хича тоқа истифода мебарен меша ғавси хушрӯвай хоҳен дурушта бо курпа меандозен хоҳен худаш бас айтона бовар кунен духтаро шубаги ғавси фасон ина навлучкошай дута навлучка дора ина навлучкоша бинен чихе хушрӯчай баъд бо вай дора простин дора простинакша бинен чихелияй хулоса нархаш чанд сомай хоҳарҷон 320 сомон ина духтаро 320 сомон фақат як гилша доре на ё ягон узори дигам дора дига хе узорошам ҳастай духтаро шумо нависен расмошам мепартой ҳа ина хели шубагишам ҳастай хулоса нархои хубу дастрас ина дар кортон боша нам хел пастелни билёи фасони зимистона бинависен шона нархои зур кати шумо да метиҳанд ина мира ку падаркаям баре нағзай мисол ягон туй меред ёки барои хитонам бигирен ку бовар кунен беҳтарина ё аллакай сезони ҳамин омад ва ҳозир бор чихелай якум бор омадагиай бор ҳозир оригинал омадагиай озир паделкаш нестай духтаро ина духтарако болиш пирсида буден нигоҳ кунен ман шумода ҳамқа болиштои хушрӯ ёфтам нигоҳ кунен инаи 50 сомоная ишам 50 сомон ишама ина ҳам дарозакаш ҳастай духтарако ҳам чоркунҷаш ҳастай кадомаш дар корайтона ина арӯсако биёин харидорӣ кунен синтепонай беҳад хушрӯ мана марҳамат ира мешуви ҳичи намешава мошинада ина гуфтесия мошинада мешувен ҳичи намешава сабукакаем хушрӯвай нархаш ҳамагӣ 50 сомона бисёр омадагай бор успет кунен биёин харидорӣ кунен омада наметонен нависен медонам ки ҷа омада наметонен духтаро нависен доставка доранд мана марҳамат беҳадам интихобуш зиёд духтаракои хушрӯ марҳамат ина касе курпаҳои пилагӣ пирсида буд марҳамат нигоҳ кунед ман шумода чӣ қадар курпаҳои фасони пилагӣ ёфтагим ишам пилагӣ ду одамаи калони хушрӯ ина ино курпаҳои қиматиёшанд
акция рафтестай марҳамат метонен дархост кунен 199 сомон ина барои арӯсако мегирен барои хитон мегирен ё барои туҳфа ягонҷо бурданда беҳтарин вариантаи ҳамагӣ 199 сомон пилагии тоза ана баъд одеёлои фасон доран ина нигоҳ куненда одеёлошон чӣ хел хушрӯвай 10 килогоҳ яйку 10 килои ғавс фасони доодама ина марҳамат нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯвай нархш 299 сомон ина ишам аму 400 сома у 300 чанд сома одеёлай на ҳозир какати 299 сомон успед кунен метавонен бо дархост кунен доставкатон мекунанд ира бинен чӣ хушрӯчаяй ҳамагӣ ина 10 килогаи фасон ду тарафа будай бо диден духтаро ина одеёли ду тарафаи хушрӯ ҳамагӣ 299 сомон раҳмат мегӯям бигирен дар бораи дигар намудош бо нависенша расмоша партоятона акид двойкавора бинен духтаро хемқа хушрӯвай сезоншон омадай ина бори оригинали гуанчжоу каседа дар корай кӯдак роҳат мекуна бовар кунен бо шуштандаку и аҷоиботай ина доға меқапа на дигар на ранга меқапа хулоса нигоҳ кунен чӣ хел фасонакай нархш ҳамагӣ 60 сомон намхед двойкачаи фасон 60 сомон ай ҳамин бо дигар цветошам доред ай бо розовишам ҳаста ина барои рӯи ҳавлида бозӣ кардан рӯи хонада пижама борин бо метавона истифода бара беҳад хушрӯчай 60 сомоне интихоб кунен доставкатон мекунанд ҳамин ё чанд солада мешида боша 3 сола 2 сола 3 соладам хеле тақрибан дуруст мегирад духтаро марҳамат ана баъдан двойкачаям хушрӯ барои ина садиграваки кӯдак ира нигоҳ кунен чӣ хел фасонаи материалаш ҳичи намеша мана марҳамат вай дора капшон дора кай брижаш кати худиша бинем бо чӣ хел хушрӯвай нархаш ҳамагӣ 80 сомон двойкача дар ҳақиқат ҳам качествения нигоҳ кунен да духтаро духча материалша бинен аҷоиботай ҳамагӣ ина ҷош бо вишивка рафтагай ҳамагӣ 80 сомон ана бо чизе ки ман хостум шумода нишони тиму тавсия тим барои фарзандотон инами хеле двойкаяй ази дигар цветчам ҳастай нигоҳ кунен да духтаро ина сабзшам ҳастай мана коричневишам ҳастай материалаш теди ҳастай ку теди чӣ хел хушрӯвай материал анам хелеай 70 сомон 70 сомон и двойка мана марама духтарако дар кортон боша ҳатман дархост кунен доставкатон кунанд борои гуанчжо омадагиай духтарако хостум нишонтон битиём нигоҳ кунен пижама омадагиай унавай пижама майда то ҳами 1 сола 2 солара мешава вай 25 сомон ая 25 сомон майдаш анаи калонтаракош боша 30 сомон беҳад фасонак нигоҳ кунен брижачош катияй пижамои фасонаки хушрӯ бори гуанчжо чӣ хеле гуфтум ҳамагӣ 30 сомоне двойка марама духтаро ино ягонташ бори тошкент нестан ҳамаш бори вая ҳичи намешда ина мешуштен ҳичи намешда духтаро ина ёша бинем бо чӣ хел размери калона и калонаш чанда мешда боша то синфи дусера пижама дора ҳамагӣ 30 сомоне ҳаминами брукчаш ҳамина ва якш ҳастай диден кофташ бигем ина хулоса 30 сомон интихоб кунен духтарако дарав бурда шумода расонанд ҳамагӣ 30 сомон ира бинен охи чӣ хел фасонакай духтарако инам хеле курткача палто ҳастай аҷоиб материалшам хичам бо ира бинене капшонка дорак беҳад фасонакай нархш 70 сомонай то 1,5-2 солара размер ҳастай ҳозир ман шумода бо нишон метам дига узорша мана клубничкашам биден чӣ хел хушрӯчай кӯдакода боам қа мезеба ина бо сумчка доштай диден духтарако нархш ҳамагӣ 70 сомон беҳад бори хушрӯа ина аз наздик нишонти материалша биненда ҳичи намешава ина шушта кӯдакотонда мепӯшонен баъданаи олучагалакша бинен инами олучаакшам аҷоибак марҳамат ҷои я формачада гӯё шумо агар ягонҷо меҳмонӣ рафтен кӯдак да метонен нами 70 сомда яканам хеле курткача барен бовар кунен очаву ҳама хонагиҳоям кӯдак шумода раҳмат мега ки курткачаи фасони хушрӯш оварден хулоса 70 сомон анам хеле вязаный жемпирако духтарако хостум шумода нишонитиём нигоҳ кунен бори гуанчжоу нигоҳ кунен бори нав омадай чӣ хел хушрӯчаяй нархш 30 сомоне 30 сомон марҳамат каседа дар кора ина 30 сомонӣ биёен заказ кунен доставкатон кунанд ино фақат доставка доранд ана баъд ҳозир ман шумода бо якчанд модели дигаям нишон метим манаишам 30 сомоная ана ира бинен чӣ хел хушрӯвай материалакше шушта кӯдак мепӯшонен моллой макай мана ишам 30 сомонай тамошо бино ана баъд ин хел жемпирако доранд ира камакак пештара кунен инами жемпиракоям ёям вязкаяй духтаро
тоза бори гуанҷоя нигоҳ кунед. Вязняю ина иҷош 3D ино 50 сомон ё ҳичи намешаванд. шушта кудакда мепӯшонед духтаро бори гуанҷо дар кортон боша марамат нависен. Комбинзон аста инамхе комбинзона ки аҷоиба ки хушрӯ ана баъд бо ҳаст инамхе жимпирак жимпирак чанда духтаро жимпираки вязани мана иям хушракае ина фасон шабинен духтаро 40 сомоне мана 40 сомон намхе жимпирчаи фасон ай комбинзон боша 50 сомон ай жимпирак чи ана иша бинен ишам фасон тугмадорак 50 сомон марҳамат духтаракои хушрӯ ина ишам 50 сомон бадаласкача марҳамат духтарако ма рақамои хоҳаракам мемонам инамҷа чизе дар корайтона бинависен расмошам мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан пастелни билёи фасон пурсиден кӯдакона духтаро ҳозир ман шумода тавсия метим ҳатман бигиренда нигоҳ кунед инами аз бачаи хучуна истифода мебаранд беҳад качестваш зур буда ина гуфтан чанд бошид мешӯем рангиш намерава ҳангоми анами шуштан ранг намерафта нигоҳ кунед баъд принтошам бисёрай на вай дора пададиальник дора духтаро простин дора баъд навлучка дора иҷада чанд гилиш ҳастай духтаро нигоҳ кунеда ира бинед чихе чанд ина мошинчадорш ҳастай духтаронашам дорена ина духтаро духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастай дар кортон боша ҳол бо расмоша мепартоя шумо бинависенша марамат 110 сомон ҳамагӣ 110 сомони хушрӯгиша бинен духтаро бурд мекунена барои фарзандотон бигирен шушта кудак истифода мебара ҳич намешава ана дар иҷа боша ма шумода ҳозир наматрасникои фасоне ки ҳозир ҳама мепурсакам хеле нишон метам 130 сомон як одамаш ина марамат ами як одамашам калони хушрӯвай духтаро чӣ дора якта наматрасник дора якта навлучка дора ино оба намегзаронанд ина нигоҳ куненда ам хеле зинкакати омадагиай ҳамун матраста меандозен тамом ахкамак хушрӯвак матрасам ҷазир намешава баъд анами обам намегзарона беҳад ягон тараф намечирта гуфти гапо хулоса резинкадор бо навлучкаш якҷоя хулос беҳтарин вариант ҳамагӣ 130 сомон як одама ду одамош чи ду одамам дора духтаро дута навлучка дора разноцветнена ва ёш рангош сери дора сафед дора дута навлучка дора духтаро ду одамаш баъд наматрасники калони хушрӯ дора ваям хеле оба намегзарона нархаш 160 сомон бовар кунед духтаро нархҳои беҳтарина ина дар кортон боша ҳамаш намхе чизои дар корея ина ирӯз омадем намхе кушоде май бузур ма бисёр набор мегирем леки бовар кунед ягон пастелни билё чизоша кушода нишон намедодем ина баҳа зур бои духтарак ина пастелниёшам чизошам чизое ки худаш истифода мебара оварда нишон дод ки тавсия метиҳам беҳад хушрӯванд бори чандум шид мешӯм истифода мебарам ҳичи намешава хулоса ина духтаро бо дили пур гарантияш кати пастелни билё дар корайтона намхед наматрасник дар корай муроҷиат кунед дар равакак доставкатон бикунанд ҳама арзон